салому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшои соя. ба дасти мо як номае омадааст, ки бо номи дарди дили сағираи падардор. рустам азимӣ, русия мераваму кор карда шуморо аз азоби камбағалию нодорӣ халос мекунам. худо хоҳад соҳиби зиндагии шоҳона мешавем. бо чунин ваъдаҳои болохонадор падарам 5 сол пеш модари беморам ва ману хоҳарчаи 3 солаамро партофта ба Русия рафта буд. вале то имрӯз як пули кӯчак ҳам нафиристодааст. аввалҳо тағою амакҳоям кам-кам кӯмак мекарданд, вале аз афташ рафта ба дилашон задем, ки аробаи зиндагиятонро худатон кашед гуфта аз мо рӯй тофтанд. онҳоро фаҳмидан мумкин. охир дар ин замона одам зиндагии зану фарзандони худашро ба зӯр пеш мебарад. барои аз гуруснагӣ намурдан ман аз баҳри таҳсил гузашта дар назди бозорчаи маҳаллаамон ба пок кардани пойафзоли мардум шурӯъ намудам. дар як рӯз ба зӯр 10 сомонӣ ёбам ҳам баъзе майдачӯйдаи рӯзгор бару доруҳои модарамро мехарам. дорухӯрӯшон ҳолизори маро дида доруҳоро аз нархаш арзонтар медиҳанд. худо хайрашонро диҳад. субҳ креми пойафзол ва дигар лавозимоти заруриро гирифта ба бозорча мераваму шом хаставу беҳол ба хона бармегардам. як мизоҷро гусел кардан ҳамагӣ 1 сомонӣ арзиш дорад, вале на ҳама пойафзолашонро дар кӯча пок мекунанд. мардумро зорӣ мекунам, ки амакҷон, акаҷон биёед, туфлиҳоятонро тоза кунам. баъзеашон бо шубҳа ба ман менигаранд. бархе кани ҳунаратро нишон деҳ гуфта пояшонро дароз мекунанд. баъзеи дигар маро гадо гумон карда ба наздам 1 сомона партофта мераванд. аламам мекунад, ки ҳамсолонам бо либосҳои зебо дар паси миз нишаста дарс мехонанду ман бошам рӯзи дароз барои 1 сомонӣ гадо бар ин дар кӯча аз паси одамон давида ҷангу хоки пояшонро лесида мегардам. барои он ки тамоман бесавод намонам, китобҳоямро бо худ меорам. вале магар дар кӯча китоб хонда мешавад? нав 2 ҷумла мехонам, ки ягон роҳгузар пайдо мешавад. ва ман боз бо умеди 1 сомонӣ: акаҷон, туфлиҳотона тоза кунам, илтимос не нагӯед. чунон пок мекунам, ки ялаққосӣ мешавад. гӯён аз пасаш медавам. бисёриҳо гум шав сағираи бесоҳиб гуфта маро дашно медиҳанд. аз шарм замин намекафад, ки ман дарояму дигар рӯи касеро набинам. илтимос, номаи маро дар шабакаи қадамшои соя пешкаши шунавандагон гардонед, то падари фарзандбезорам шунида шарм дорад. падарҷон, рафтори номардонаи ту маро гадои кӯча ва дар назди бачаҳои маҳаллаамон сархаму забонкитоб намудааст. агар фикри ту фарзандатро мекардӣ, имрӯз мо гадо бар ин аз паси одамон намедавидем. бемории модарам аз як сӯ ҷигарамро пора пора мекунаду бедаракии ту аз сӯи дигар оби чашмамро марезон падар. раҳматуллои 10 сола аз маҳаллаи чоряккора.